واقف مصدوم في مرايتي حبايبي اللي قتلوني في حكايتي بحاول اخبي دموعي حتى اللي كانوا يوم جنبي جرحوا قلبي وقتلوني وكانوا مبسوطين. Arkadaş uzat boşalt. Ya hula hula dudarım son şanzam. Maalesef devam edelim. Salom duda. Valeyküm bar salom akajon. Aval vaziyeti salomati badan xondanu chixir. Ҳамаш оли ака, пешрафи донишгоҳам. Ҳар ҳафта ба ман ташаккурдома медиҳам. Боракало. Дониsh fardu чароғ мегарда андарои танг торик. Бале акаҷон. Айни ҳолда чӣ кор машғули дударҷон? Дар пеша имтиҳоно ака шабу рӯз аз қафои омодагӣ чун ҳар вақта болои варақ навис. Хай бо эҳтиёт навис. Боз варақа шикоф накунӣ. Дударҷон ту ба илму ба маърифат шавӣ гуфта 4 сол меша ба як парли боз гаштостам. Бовар ки ягон рӯзи истироҳатӣ надорам. То ки ту танқисӣ надошта бошӣ ва илм биомӯзӣ. واقف مصدوم في مرايتي حبايبي اللي قتلوني في حكايتي хуб андеша кун. шояд барои хушбахт будани ту каси дигаре азобу машаққати зиёде ба души худ гирифтааст, не?